Ассалому алейкум духтарако, созе назе саломатиёи ҳаматон хубай. Духтаракои хушрӯ, имрӯз ҳамхе паплинои хушрӯ ва ма барои шумо распродажа кардагӣ ҳастем ки бовар кунед фасони бадай бори навинкай дер накунед, дархост кунед. Аҳамияти ин паплиное ки мо сатсми распродажа мекунем, и паплинои арзонак нестай. И паплиное ҳастай ки донада 150-160 мефурӯшад. Нигоҳ кунед, сангои хамелеон ва сифатошон боша беҳад хушрӯанд. Нигоҳ кунед, материалорам гап нест. Рамашкаи навинка, инаи розовияк бо имодай ҳозир инами цвет, ҳозир ази розови чанд тама шумода пешниҳод мекунам распродажа да. Марҳамат, анамин 100 сомон, лекин аз ду либос боло равон мекунем. Як либосаш 100 сомон ай духтарако. Инаиша бинен, ику вапше беҳад фасонакай. Заминуш сафед нестай, заминуш хеле серича духтаро гулои анами хе чи дора розови киртада аҷоиб хушрӯ меоя. На баё қимат бидан. Ана нусхора бинен ай и се рангай, рангои фасон киртадам иам аҷоибот мебиёя. Марҳамат, иноям 100 сомонӣ. Нахоҳишмандо метавонед ки дархост кунед аз кадомеш ки маъқулай, мо шумода равон мекунем. Ина бинен, ин намудуш ҳастай. Баъд атласои навинка бо ҳаст. Аз ваё се рангай атласи мана. Диден? Се ранги фасон ай духтарако метавонед дархост кунед. Ина тамошобино и атласи бо дигар цветаш. Нигоҳ кунед. Ай се рангай. Ҳозир розовишам ҳастай. Розовишам нишон метам хушрӯ ай духтарако. Мана санги нигоҳ кунед. Бисёр ҳама ҷош қариб санг дора. Баъд хамелеон ай. Ана и розовиш ай духтарако. И навинка. Иду намуд будак. И нусха будак. Ана и бошад бори навда розовиш омадай. И розови набуди ҷуда. Хулоса ҳаминоям 100 сомонӣ духтарако. Як материали дигарам мехоҳам шумода нишон диҳам. Неким сангаш камакак аида камтар мешава. 100 сомаш барои и 180 сомаш ая. Анами материал ҳами материалу сангаш камакак камтарак мешава. 100 сомонаш. Мана духтаро. Ана дигарош боша, нем чи хеле мебинен, анам хеле сангош. Ина материали беҳад нағзе ки харидорӣ мекунен 100 соми. Ана и навинка 100 сомон. И бори навинка. Санги дизайн. Ана ина хушрӯ мехаранд духтарои мо. Инчунин ана ям бори зурай нағз мегиранд. Чи хеле мебинен. Ҳозир ҳам хеле қариб ҳамашам хеле розови омадаи навинка. Киртада фасони бад меброя. Ана баъд яктай дигаш серича омадай бори нав. Мана духтарако нигоҳ кунед. Чихе хушрӯакан. Материалошта гап нест. Аз и чашмако приста бидия духтарак. Набуд ина ҳозир омадай гуфтум видео кунам нишон тиҳам ки касоне ки приста биден марҳамат духтаро. Аз ино омадагиай. Розовиш неки яктай, неки кам омадагиай. Хулоса ҳамаи ҳаминако 100 сомонӣ духтаро. Та охира тамошо кунед. Боварӣ дорам ки маъқултон мешава. Ҳамаш материалакои фасонам. Мана бабочкара присида будан духтарои мо. Ина бабочкаш ҳастай. Духтарако инаи гулкалон. Як тамондагӣ буд бо ай склад дай дига буромад. Марҳамат. О як тараф фурӯхтем, ина дай дига бо буромад. Марҳамат, метавонед дархост кунед. Хулас ин буд навори имрӯза духтарако. Кадомиш маъқул мешава скриншот кардамада партоен, мо доставка мекунем. Боқӣ саломат бошен. Хай.